дуруд дӯстони азиз, дуруд блогерони нав. Як нафар хоҳар хоҳиш кард ки чӣ тавр хӯриш тайёр карданро аз сведнои капуста мо инҷо нишон диҳем, чун ман бисёр ҳам сведнои капустаро дӯст медорам, аз он ҳар намуд хӯришу хӯрок мепазам. Акнун барои ин мо бояд сведнои капустаро дар об муддати 5-10 дақиқа бенамак ҷӯшонем. Омода бошед то ба охир ролики моро тамошо кунед ва барои хонаводаатон як хӯруши бомазза имрӯз тайёр кунед. худованд нигаҳбонатон. дӯстони азиз, мо сведнои капустаро дар як дег об андохта бенамак муддати 5-10 дақиқа меҷӯшонем. Барои он ки мо заправка маринади сведнои капустаро тайёр кунем, ба мо равған, намак, мурч ва асал. Шумо агар метавонед шакар истифода баред, вале ман бисёртар асалро истифода мерам. Нигоҳ кунед. Барои ин аввал равғанро мувофиқи ба ҳамон сведнои капустаро бинед ки чӣ қадар аст. Равған мерезед. Масалан, ман ба чашм нигоҳ карда мерезам. Равған мерезед, ҳатман аҳамият диҳед. Акнун намак мерезед. Намак ҳам мувофиқи табъи худатон. Сахт аҳамиятиет ки чӣ мо медозем барои заправка. Намак 3 қошуқ духтам. Акнун мурч медозед. баъзеҳо мурч намедозанд, тезакам метавонед андозед. нигоҳ кунед. Мурч меандозед. ман мурчро ним қошуқ ҳисоб карда андохтам. Акнун асал мегирем. ҳозир асал мегирем. нигоҳ кунед. асал. шумо шакар метавонед истифода баред. инро ҳозир камакак мекобем. нигоҳ кунед. ва шакар ҳам бисёр хуб аст дӯстони азиз. баъзеҳо соевои соус медозанд, ба ман маъқул нест, як бӯи безе мекунад. вақте худатон тайёр мекунед, ин дигар аст. ба ин метавонед қаламфури тезак низ мувофиқи табатон андозед. вале баъзеҳо тоқати қаламфур надоранд, парҳез мекунанд. акнун уксус медозед. дар вақти уксус эҳтиёт шавед. нигоҳ кунед. 1 қошуқ, 2 қошуқ, чун бисёртар аст, 2,5 қошуқ уксус. барои ин уксуси яблочни намешавад. ин мина уксусе ки ҳозир проценташро бинам, фарқ надорад. умуман уксуси тоза бошад. анакнун мекобед. заправкаи мо тайёр шуд. нигоҳ кунед. аллакай мо сведнои капустаро тайёр кардагием, яъне ҷӯшондем. нигоҳ кунед. бисёр ҳам аҳамият диҳед. акнун нигоҳ кунед. вақте ки мерезед, кӯшиш кунед ки ба ҳама ҷояш расад. баъд камтар мекобед. вақте ки рехтед, мекобед ки ба ҳама, яъне ки вай шавад, омехта гардад. аҳамиятет дӯстони азиз, омехта мекунем. капустаро бо даст кунед, хубтар аст. мисол баъд даҳонашро мепӯшеду мемонед. бо мо бошед азиз. акнун бояд ки даҳонашро пӯшида як шабона рӯз монем. ман қаламфур андохтам, дӯст медорам қаламфурро, ва даҳони салатро пӯшида мо мемонем. як шабона рӯз меистад. азиз, сведнои капустаи мо тайёр шуд. маззааш мисли маззаи сведнои капустаи корейскӣ мебошад. бо ош ва дигар хӯрокҳои гӯшти хеле бомазза аст. ва шумо метавонед ба ин сведнои капуста сабзӣ илова кунед, боз ҳам хушмазза мешавад. вале чун фарзандони ман сабзиро дӯст намедоранд, ман наандохтам. бо мо бошед ва саволҳои шуморо нисбати ҳама мавзӯъҳо, нозукиҳои ютуб ва дигару дигар интизорам.